23 феврал ё 8 март дар дини ислом ҳаст ё не? Ҳаминро мо чандин боро гуфтем, бародарои азиз. Яке 1 январ, яке 23 феврал, яке 8 март, яке 9 май, дигар идҳое ки ҳастанд, ино идҳои миллӣ ҳастанд, миллии тоҷикистони мо ва шумо ҳастанд, ки инҳоро ба қайд мегиранд. Ино аз исломи мо нестанд, лекин дар тоҷикистон, дар тамоми дунё ин ид пешвоз гирифта мешавад. Чаро шумо аз 40 савол намекунед? Чаро аз 7 савол намекунед? Чаро аз 6 моҳагӣ савол намекунед? Чаро аз 20 савол намекунед? Чаро дар тарозуе ки аъмолҳои мо ва шуморо вазн мекунанд, аз феъли хуб дар дигар дида вазнинтар чиз нест. Ҳусни хулқ бениҳоят вазнин аст. Вақте ҳар боре ки вазнин шуд, ӯ ба фоидаи инсон ҳал мешавад, вақте агар аз савоб бошад. Барои ҳамин аз пайғамбари мо ва шумо мегӯяд: ин алмуъмина ла юдрику биҳусни лхулуқ дараҷату соими валқоим. Касе ки агар дар дунё рафтори хуб дорад, бачаи хуб аст, марди хуб аст, гуфтори хуб дорад, ӯ ҳамчуноне ҳаст ки мисле ки одами шаб то рӯз намоз мехонад, рӯз то бега рӯзадор аст, чӣ миқдор савоб дорад? Ҳусни хулқ баробари ҳамун аст. Шумо ҳам рафтортонро хуб кунед, бо бародаро гуфтори хуб кунед, зеро пешвои шумо феъли хуб дошт, пешвои шумо беҳтарини ахлоқ соҳиб буд. Бо занҳотон муомилаи хуб кунед, бо падарҳо ва модарҳотон бо забони хуш гап занед, зеро ки пайғамбари шумо ҳамчунон рафтор дошт. фасатубсиру ва юбсирун биайикум алмафтун. Худо чӣ гуфт? Муҳаммад гуфт: ғамгин нашав, зуд аст ки мебинӣ ва мебинанд ки кӣ ҳаст девона. Зуд аст ки рӯзи қиёмат меояд, ин мушриконе ки туро пайваста озор медиҳанд мебинанд ки девона кӣ ҳаст, гумроҳ кӣ ҳаст, шайтон кӣ ҳаст. фасатубсиру ва юбсирун биайикум алмафтун. Мафтун авҷа мебинанд кӣ ҳаст. إن ربك أعلم بمن ضل عن سبیلی و هو أعلم بالمهتدین. محمد خدای تو میداند که کی از راه گمراه شده است، کی شیطان است، کی دیوانه است و کی در راه راست است. خدای تو اینم میداند. خیلی خوبی پیغمبری خدا. حرف حرف سوره یوسف فرو خواندم شبه، حرف حرف سوره یوسف فرو خواندم شبه، ذره از آفتاب حسن دلجوی شماست. یوسف، حضرت یوسف در بین تمام پیغمبرها بهترین حسن داشت. از حسن او زنهای مصر مفتون شدند، دستهای خود در قرآن میگه با کارچه بریدند، درک نیافتند. چهره زیبای یوسف دیدند. رسول اکرم گفت شب معراج وقتی که من حضرت یوسف زیارت کردم، نصف حسن دنیا در چهره یوسف دیدم، اینقدر زیبا بودند. لکن جابر چی میگه؟ همنشین پیغمبر خدا چی میگه؟ كنت جلست مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلا وكان قمر بدر. شب میگه در پهلوی پیغمبر خدا نشستم. حضرت جابر میگوید ماهتاب میگه همون شب 15 بود، آسمان به نهایت روشن بود، ماهتاب دیده از آسمان در روشنتر بود. نظرت الى وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة و الى القمر مرة. حضرت جابر میگوید یک بار چهره پیغمبر نگاه میکردم، یک بار دیگه چهره ماهتاب روشن نگاه میکردم. قسم به خدا که چهره محمد میگه از ماهتاب دیده روشنتر بود. محمد زیبا بود، حسن محمد از حسن یوسف گذشته بود. رسول اکرم چنان روشنی بودند، حتی حدیث های صحیح پیغمبر روایت میکند که در خانه داخل میشدن، روشنی خانه را فرا میگرفت. میگه بوی خوشش تمام کوچه ها را میگه بسته میکرد. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. خداوند در قرآن می‌فرماید وقتی که نزد حضرت رسول اکرم گروه نصارا آمدند، مردمی که حضرت عیسی را پرستش میکنند، وقتی آمدند بر رسول اکرم گفتند که ای پیغمبر، تو میدانی که برای چی ما عیسی را بچه خدا میگیم؟ میدانی؟ گفت برای چی میگین؟ حالان که خدا خود منزه است، خداوند فرزند ندارد، خداوند یکه و یگانه است. گفت برای آنی که ما خدا را دوست میداریم، برای دوست داشتن آنی که ما خدا را دوست میداریم عیسی را بچه خدا میگیم. در زمان میگه آیت فرامد، چی بود؟ این کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله و یغفر لکم ذنوبکم والله غفور رحیم. جبرائیل امین آیت فراورد، گفت محمد بر این گروه نصارا بگو که خداوند میگوید اگر شما دعوا دارین که خدا را دوست میدارم، اگر دعوای شما حقانی باشد پیروی محمد شوین، پیروی محمد شوین، خدای شما یحببکم الله، خدا شما را دوست میدارد، و یغفر لکم ذنوبکم، به سبب دوست داشتنتان باز گناههای شما را خدا مغفرت میسازد. والله غفور رحیم، خدای شما بی نهایت غفور رحیم است. شما پیروی محمد چین. اطیع الله اطیع الرسول، خدا را وقتی شما میخواهین که اطاعت کنین، اطاعت محمد را بکنین. فإن تولوا، اگر شما نخواهین که بر محمد پیرو شوین، فإن الله لا يحب الكافرین، یقین بدانین همه شما کافر هستین، خدا کافر را دوست نمیدارد. این گروه نصارا را همچنان خداوند جواب گردانید. کجاست همان پیروای عیسی که امروز نظر به همین آیت های کریمه کنند؟ کجاست همون پیروای عیسی جاهلی که امروز به سوره صف نظر کنند که خود عیسی چی میگه؟ اذ قال عیسی یا بنی اسرائیل انی رسول الله الیکم مصدقا لما بین یدی من التورات و مبشرا بالرسول یأتی من بعدی اسمه احمد فلما جاءهم بالبینات قالوا هذا سحر مبین. صدق الله العظیم. خدا چی میگوید؟ میگوید ای محمد، همین عیسی که 530 سال یا 540 سال پیش از تو گذشتگی هست، همین عیسی در بین همین بنی اسرائیل برآمد کرد، گفت ای بنی اسرائیل، من بر کتابی که در پیش دارم این از موسی بود، من بر این باوری داشتم، امروز انجیل عیسی انجیل من آمد، شما چنگ زننده بر انجیل من باشید، لکن فراموش نکنید که بعد من پیغمبری می آید که خاتم النبیین است، پیغمبری بر همون انسان ختم می شود، اسمه احمد، نام او احمد است. شما بر همون انسان چکار کنید؟ پیرو شید. پیغمبر ما و شما در آسمان به نام احمد مشهور است، در روی زمین به نام محمد مشهور است. عیسی پیروان خودش دلالت به چی میکند؟ دلالت به چنگ زدن به سوی رسول اکرم میکند. در دیگر جای قرآن خداوند چی میگوید؟ النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امهاتهم. پیغمبر بر شما از نفسهاتان دیده باید محبوب تر باشد و زنهای پیغمبر مادرای شما هستند. وقتی که جنگ تبوک میگد آغاز شد، رسول اکرم اعلان کرد که همه مردم مسلمان بیرون شوید و در این جنگ تبوک همراه من اشتراک میکنید. این صحابه ها چی گفتن؟ گفتن پیغمبر خدا از پدر و مادر میپرسیم، آمده در قشونهای لشکری تو همراه میشویم و با ضد آن کسانی که دین تو را و قرآن تو را تحقیر میکنند مبارزه میبریم. آیت آمد النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم و ازواج امهاتهم. محمد بر این امتات خبر بده که تو را باید از پدر و مادر دیده دوست بدارند. پدر و مادر کجا میپرسند؟ از تو بپرسند. از نفس ها و از جانهاشان دیده تو را دوست بدارند و خبردارشان کن که زنهای تو مادرهای اینها هستند. البته به البته رسول اکرم حدیث صحیح است لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والدی و ولدی و الناس اجمعین. ایمان شما کامل نیست ای امت من تا زمانی که شما مرا از پدر و مادرتان، از فرزندهای جگرگوشتان و از تمام مردم و از مال و انجام و پول و خانه که دارین و از جانهایی که در وجود دارین، از این دیده مرا دوست ندارین، ایمان شما کامل نیست. در اصل خدا ما و شما را منت میکند، منت میکند که ای بندگان، ای تخم انسان، پیش از آن که محمد بر زمین نیامده بود و این کانوا من قبل لفی ضلال مبین، شما گمراه بودین. شما نمیدانستین انسان چی هست، شما نمیدانستین خدا چی هست، شما انسان اخلاق نمیدانستین چی بود. روز رسول اکرم آمد، دنیا منور شد. روز رسول اکرم آمد، انسان قدر و قیمتش پیدا شد، همه طفیل پیغمبر خدا شد. ما و شما را خداوند منت میکنه. حضرت عمر میگه در معرکه بودن، گفتن یا رسول الله انت احب الی من کل شیء الا نفسی. پیغمبر خدا، من تو را از پدر و مادرم دیده، از فرزندهام دیده، از خانم دیده، از مال انجام، از تمام یار رفیقم دیده، تو را دوست میدارم، لکن بغیر جانم، جان خود من خودم دوست میدارم. رسول الله گفتن لا یا عمر، تا اگر از جانت هم دیده مرا دوست نداری ایمان تو کامل نیست. عمر حضرت چیکار کردن؟ حضرت میگه در تفکر رفتن، گفتن من همان عمری نبودم که شمشیر در دستم بود، میخواستم سر محمد ببرم. این امروز قدر من، این قیمت من در بین تمام مسلمان ها پیدا شد، طفیل محمد بود آخر. و ایلا من کی بودم؟ و ایلا من کی بودم که رسول اکرم از من دعا طلب میکند؟ من از کی؟ من از صحاب رسول اکرم به این درجات رسیدم. و ایلا منم سگ از سگای دوزخ بودم. اگر همراه ابو جهل، همراه ابو لهب از دنیا میگذشتم، مثل اونا دوزخی بودم. من این شرافت و درجاتی که رسول اکرم گفت قصر عمر در جنت دیدم، من را طفیل رسول الله یافتم. میگه گشته گفتن یا رسول الله انت احب الی من کل شیء حتی من نفسی. پیغمبر خدا، از پدرم دیده، از مادرم دیده، از فرزندهام دیده، حتی از جانم دیده، من تو را دوست میدارم. رسول الله چی گفت؟ یا عمر الان تمت سعادتک، الان ایمان تو کامل شد، نیکبختی نصیب تو شد ای عمر. صحابه ها پیغمبر خدا را به نهایت دوست می داشتند. یک صحابه بود به نام مصعب، مصعب ابن عمیر، جوان بود. رسول اکرم میگه وقتی که من با همراهی مصعب در مدینه منوره بودیم، پدر و مادر مصعب بسیار به دولت بودند، لکن ایمان نداشتند. این مصعب میگه پینهانی از پدر و مادرش ایمان آورده بود. وقتی که رسول الله میگه در کوچه ها سیر میکرد، مصعب بهترین لباس هایی که 200 درهم بود در تنه همین مصعب بود. بای بچه بود. میگه پینهانی آمد، میگه بر من ایمان آورد. وقتی میگه ما احوالمان که تنگ شد، دیگر آزار و مشقت این مشرکان که زیاد شد، به حبشستان میگه سفر کردیم. و این مصعب میگه پینهانی از پدر و مادرش از خانه بیرون شد و پیما شد، به حبشستان میگه آمد. Ман ба шумо муҳаббати саҳобаҳоро гап мезанам. Вақте мегӯяд бар Ҳабашистон омадем, бениҳоят аҳволмон бад буд, хӯрданӣ надоштем, оби зиёдатӣ надоштем, ҳама ба як ченаки муайяне буд. Мегӯяд ин Расули Акрам, мегӯяд ман дар зери як дарахт нишаста будум, ба ногоҳ ба пеш мегӯяд ҳамин Мусъаб гузашт. Ҳамон Мусъабе ки мегӯяд 200 дирҳам кирта мепӯшид. Нигоҳ кардам ки дар ин муддате ки ҳамроҳи ман аст, як гилеми кӯнае дар пушташ партофтагӣ буд. Ҳазрат мегӯяд чандин ҷои гилем мегӯяд даридагӣ буд. Нигоҳ мекардам ки ба ҳузур намоён буд ки ҳазрат ё шикамаш гурусна буд, мегӯяд, ё ҳалқаш ташна буд. Мегӯяд аз пеши ман гузашт. Дигар мегӯяд ман тоқат накардам, имондории Мусъаб да ки дидам, мегӯяд дигар гирён шудам. Расули Акрам мегӯяд вақте мегӯяд андак рӯз аз байн гузашт, ба ногоҳ эълони ҷанг шуд ки фардо як қабилае бо шумо эълони ҷанг дорад. Расулуллоҳ ҳама саҳобаҳоро мега хабар кардам, фардо мега ба майдони ҷанг вақте ки даромадем, байрақа мега Мусъаб гирифт. Ин байрақ бардоштан албатта кори хеле як одами ба ғайрат дар кор аст ки байрақа бардорад. Байрақбардорӣ ин нишонаш ҳамин аст ки дили мусалмонҳоро боз қувватша зиёдтар мекунад, рӯҳияи мусулмонро ба қувват мекунад. Мега нигоҳ кардам ки ҳамон байрақ дар дасташ аст ва мегӯяд бениҳоят ҷанговарӣ мекард. Ба ногоҳ мегӯяд ҳамон дасте ки байрақ дошт, мегӯяд аз дасти як мушрик зада шуд. Локин мегӯяд Мусъаб имоне ки комиле ки дар вуҷудаш ҷӯш мезад, дар дасти дигариш мегӯяд байрақа дошт ва пеш мерафт то ки мардуми мусалмон мегӯяд рӯҳияш наафтад, ба пеш ҳаракат мекард. Мегӯяд вақте мегӯяд ба пеш мерафтем, нигоҳ кардем ин дафъа ки дасти дигари Мусъаба мегӯяд зада шуд. Локин Мусъаб худо раҳмату мағфиратш кунад, имони комил ки буд, исломи асосӣ ки дар вуҷудаш ҷӯш мезад, ҳазрат мегӯяд ҳамин дастҳои чулоқе ки дошт, мегӯяд пур аз хун, дар пеши бар мегӯяд ҳамон байрақ доштагӣ буду ба пеш мегӯяд ба як садои пасте овоз медод, ба пеш мерафтанд. Ба ногоҳ мегӯяд Расулуллоҳ мегӯяд дигар ҷое набуд ки ман пуштибонӣ Мусъаба кунам, зеро ки ҳама иҳотаи мо мушрикҳо буд. Ба ном мегӯяд ханҷаре мегӯяд дар шикамби ҳамин Мусъаб зада шуд ки мегӯяд байрақ аз дасти Мусъаб мегӯяд ба замин зад. Ман фармон додам ки як саҳобаи байрақа бардорем то ки рӯҳияи мусулмонҳо шикаста нашавад. Мегӯяд байрақ дар дасти дигар саҳоба зад, мегӯяд боло бардоштанд. Вақте мегӯяд буд чи ҷанг гашта омадем, ҳамон шолча, ҳамон гилеме ки дар пушташ партофтагӣ буд, хостем аз ҳамон кафанш кунем. Ҳамин бачае ки дар як нозу неъмат таваллуд шидагӣ, ҳамин бачае ки беҳтарин либоси падарша мепӯшид, ҳамон мегӯяд гилема вақте ки аз боло мепартоем, зонаҳои Мусъаб намоён мешавад, аз поён партоем, болои сараш намоён мешавад. Саҳобаҳо гуфтанд ё Расулуллоҳ, инро чӣ гуна кафан кунем? Расулуллоҳ мегӯяд фармон додам болои сарша пӯшонед ва поёни поша як тӯдаи хора мегӯяд овардем, маҳкам кардем ва ҳамта мегӯяд дар гур ҷош кард. Саҳобаро муҳаббат шавид. Ҳазрати Хаббоб худо раҳмату мағфиратш кунад, вақте ки мегӯяд асир афтод дар дасти мушрикҳо, чунон хоб мекард, бегоҳ ки мешуд бар шикам мегардонданд, дар ҷои ҳамон сӯхтагӣ ба дирра мезаданд. Ҳатто мегӯяд ҳамон оҳаное доштан гарм кардагӣ дар пушти ҳамин Хаббоб мегузошт. Расулуллоҳ гузар мекард, қудрате надошт. Расулуллоҳ гузар мекард, мегуфт Хаббоб сабр кун, боғе аз боғҳои ҷаннат соҳиби ту мешавад. Ҳазрат мегӯяд доим ҳамин та хабардорш мекард. Лекин ҳазор шукр ки Хаббоб аз дасти мушрикон мегӯяд кушта нашуд. Вақте ҳазрати Умар мегӯяд давраҳои хилофатун буд, Хаббоба пурсон кардам, ай Хаббоб, ту чӣ гуна азобҳо дидӣ? Ҳазрат мегӯяд киртара бадар кардан, гуфтам бар ҳамин ду шонаи ман назар кун, худ азоб муайян мешавад. Ҳазрати Умар мегӯяд нигоҳ кардем, дар пушти Хаббоб ҳеҷ гӯште дида намешуд, ҳама сӯхтагӣ буд, ҳама сӯзондагӣ ва ҳама кандагӣ буд. Лекин ҳазрат дар муҳорибаҳо иштирок мекард. Барои на хона дошт, на пул дошт, на мол дошт. Фақат барои чӣ? Барои ҳимояи Қуръон, барои ҳимояи пайрави пайғамбари Худо, барои ҳимояи ислом чикор мекард? Ҷонфидоӣ мекард. Имрӯз ҳамон исломе ки ба машаққат омадааст дар дасти мо ва шумост. Эй инсоне ки тура Худо задааст, беинсоф шудай. Ту нахоҳ ки ба як порчаи нон, нахоҳ ки ба як ним кило рӯғани ҳамин яҳуд ту ҳамин дини худро тағйир бидӣ. Айб нест, инсоф нест. Умр андак аст бародари иззатманд, умр андак аст. 50 сол, 60 сол чунон гузаре мекунад, ту намефаҳмӣ. Ту ба худои худ рӯпарӯ мешавӣ. Инна дина индаллоҳи ислом, дине ки ӯ наҷот дорад ин ислом аст. Ҳама динҳо дар баробари ислом мансух шуданд, бекор шуданд. Инҳо дигар ҳеҷ аҳамият ҳам надоранд. Касе чанг зананда ба ғайри ислом аст, Худо бар ӯ чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки лан юқбала минҳу ва ҳува фил охирати мин алхосирин. Яқин бидон касе ки пайрави Муҳаммад нест, касе ки чанг занандаи ислом нест, ӯ кас дар охират зиёнкор аст ва он кас дар назди Худо ҷавобгар аст. Ҳазрати Билол разияллоҳу анҳу ҳабашӣ буданд. Билол аз пайравӣ шуд сурмаи чашм. Мавлавӣ мегӯяд сурмаи чашми пайғамбари Худо аз чӣ ҳисоб шуд? Аз ҳисоби пайравӣ пайғамбар шуд. Ҳабашӣ буданд. Вақте омадан Расули Акрама дидан, шефта шуданд. Яқин донистанд ки аз ин гуна чеҳра, аз ин гуна забон дурӯғ намебирояд. Пайрави Муҳаммад шуданд. Модоме ки ғулом буданд, сардараш чикор кард? Сардараш даракдор шуд ки Билол имон овардааст. Бурдан ҳамон ҷое ки Мусъаб азоб мекарданд, дар ҳамон замин хобоништанд. Ин Абу Ҷаҳли лаънатӣ дар болои мега шиками ҳамин Билол як харсанги бениҳоят калонеро гузошт ки дигар ҳазрат мега ҳаракат карда наметонист. Лабаҳо ҳама кафидагӣ, биёбони тасбон. Вақте ба пеш мегузаштанд, оё аз дини бобот пайравӣ мекунӣ ё дини Муҳаммадро? Билол чӣ мегуфт? Аҳад, аҳад, аҳад. Худои яккара пайрав ҳастам, Худои яккара пайрав ҳастам, Худои ягонаро пайрав мешавам. Азоб медоданд. Абу Ҷаҳл мегӯяд монда мешидам. Таърих мегӯяд Абу Ҷаҳл аз задани Билол, Умайя ибни Халаф аз задани Билол монда мешуданд, локин Билол намегашт. Абубакри Сиддиқ мега ба пешаш гузар кардам, нигоҳ кардам, бениҳоят ҳолаш бад аст. Гуфтам Абу Ҷаҳл, чанд сум мефурӯшӣ Билолро? Мегӯяд гуфт 100 танга. Билол мегӯяд 100 танга бароварда дар дасташ додам. Билола халос кардам, овардам назди Расули Акрам. Мегӯяд Абу Ҷаҳл дар тамоми шаҳр овоза кард ки агар Абубакр як танга медод, ман медодамаш дар ивазе ки маро 100 танга додааст. Абубакри Сиддиқ, агар ту медонисти манзалати Билола, агар ту медонисти ки қадри Билола, ту медонисти ин тавҳиде ки дар вуҷуди Билол аст, ту агар як танга не, 1000 танга мегуфтӣ, ман мехаридамаш. Вақте овардуш, дарун вуҷуд берун сиёҳ буд, локин дарун оинавори сафед буд. Ҳама вуҷуд имон буд. Расули Акрам дид ки бениҳоят имондор аст. Ҳазрат азона дар дасти Билол дод. Доиман азон медод. Вақте Расули Акрам мегӯяд дар Мадинаи Мунаввара аз дунё гузаштанд, Билол дигар тоқат накард, дигар тоқат накард, тарк кард, бар ҳамон ҳабашистони худаш рафт. Мегӯяд як сол аз байн гузашт ки пайғамбари Худоро дар хоб дид. Мегӯяд пайғамбар гуфташ Билол, ин чӣ зулм аст ки дар ҳаққи мо кардӣ, бори зиёрат намеоӣ. Билол мегӯяд дар хоб гуфтамаш Расули Акрам, ман дигар дар Мадина давр дода наметавонам. Ҳар вақтое ки қабри мубораки туро мебинам, дигар ман тоқати Мадина дар зиндагӣ кардан надоштам. Мегӯяд модоме ки хоб дид, ҳазрат мегӯяд гашта омадам ба Мадина. Вақте мегӯяд Мадина дар омадам, Имом Ҳасан ки мегӯяд хеле калонсол шуда буданд, маро гуфтанд ки мисли ҳамон давраи пайғамбари Худо намебирой, ай Билол, як бори дигар азон бутӣ. Мегӯяд ин ёрои биҳиштиро дигар гапшона рад карда натонистам, болои минбар баромад. Мегӯяд Вақте ки мега Билол азон гуфт, Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, мисле ки давраи пайғамбар да азон мегуфт, тамоми занҳо ва мардҳо мега зинда шуданд, гӯё ки Муҳаммад зинда бошад. Ҳама мега аз хонаҳо берун шуданд. Ҳазрат мегад расид, ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду анна муҳаммадан абду ва расулу гуфтагида аз ҳуш мега ғалтиданд. Номи Муҳаммад бар забон ки рон мегад, ҳазрат дар ҷош ғалтиданд. Вақте мега ба як майдони кушодӣ овардануш, ҳазрат аллакай мегад чунон муҳаббат ҷӯш мезад, мегуфтанд авлоду аҷдодаш мегуфт ки ва мусибато, имрӯз Билол аз байни мо меравад. Билол бошад чӣ мегуфт? Ғадан алқо муҳаммадан ва саҳбаҳу. Чӣ хушӣ аст ки фардо Муҳаммада бо ҳамроҳи саҳобаҳош зиёрат мекунам. Чӣ хуб аст ки ман фардо дар ҷаннат бо ин ёрое ки доштам ба ино мулоқот мекунам. Бо ҳамин ширинӣ муҳаббати пайғамбари Худо талхии ҷони ҳазрат мегӯяд дигар ҳеҷ ҳис накард. Бин муҳаббати саҳобаҳоро бин. Муҳаббати саҳобаи дигар ба номи Ҳилол буд. Шояд шунида бошин, ман ба шумо пайваста ин муҳаббати саҳобаҳоро мегӯм, баъдан муҳаббати худтона ба муҳаббати саҳобаҳо муқоиса кунед. Расули акрам мега мо ҷамъ як ҷоя мега дар масҷид нишаста будем. Атрофи ман мегад пур аз саҳобаҳо буд. Ба ногоҳ мегад гуфтум, ай ёрони ман, ай ҳамнишинони ман, алҳол аз дарвозаи масҷид касе дохил мешавад ки ҷаннат муштоқи ӯст. Саҳоба дар ҳайрат монданд ки одами ҷаннатиро дар дунё чеҳраша бинем ки бошад. Ҳама мега хестанд, хестанд назди дарвоза раҳсипор шиданд. Лекин Расули акрам гуфт, ай саҳобаҳо, гуфт дӯстони Худоро шинохта намешавад. Он касе ки алҳол вориди масҷид мешавад ки муштоқ ҷаннат муштоқи ӯст, шумо ӯро намешиносед. Саҳоба мега гашта омаданд дар атрофи пайғамбар мисли парвона нишастанд. Ба ногоҳ мегад як марде даромад, қади дароз дошт ва сиёҳпӯст буд. Ин Билол набуд, ин Ҳилол буд. Ба наздики Расули акрам омад, бо пайғамбари Худо мега салом кард, дар пеши пайғамбари Худо нишаст. Расулуллоҳ мега вақте ман назар ба чеҳраи Ҳилол кардам, чашмҳош мега дар қаъри сараш рафта буд аз гушнагӣ. Мега гуфтам, Ҳилол, агар иҷозат бошад таоме барои ту муҳайё кунам то ки ифтор кунем. Мега Ҳилол гуфт, пайғамбари Худо, ман назр кардам, назр кардам ки агар бо пайғамбари Худо мулоқотӣ шавам, 3 рӯз рӯза мегирам. Имрӯз ки Худо маро насиби дидори ту кардааст, ман 3 рӯз рӯза мегирам. Расулуллоҳ мега гашта гуфт, Ҳилол, вақте ки баъди 3 рӯз рӯзата мешкой, дар ҳаққи Муҳаммад дуо кун. Ҳилол мегад гашта гуфтанд, ё Расулуллоҳ, шумо наҷотёбанда ҳам дар дунё ва ҳам дар охират ҳастед. Шумо офтоби ҳам дунё ва ҳам охират ҳастед. Шумо дуои Ҳилол да ҳеҷ эҳтиёҷам надоред. Чӣ гунае ки Умар мегӯяд, ман вақте ки Маккаи Мукаррама мегӯяд фатҳ шуд, ислом вақте ғалаба кард дар Маккаи Мукаррама, ман ирода кардам ки рафта як умра кунам дар хонаи Каъба. Пайғамбари Худо мегӯяд ба ҷониби ман гашту гуфт, Умар, ашракна бишайъин мин дуоик ва ла тансана. Умар, вақте ту умра мекунӣ ва умраро буд мекунӣ, яъне ҳаҷа буд мекунӣ, Муҳаммадро фаромӯш накун, дар дуоат мара вобаста бикун, дар ҳаққи ман дуо кун. Умар мега вақте ин сухана ман аз забони Расули акрам шунидум, барои ман дигар дунё ва он чизе ки дар дунё буд мисли ин калима мара хушнуд накард ки Муҳаммад аз Умар дуо талаб мекунад. Ҳилолам ҳамчунон аз пайғамбари Худо гуфтан, шумо эҳтиёҷи дуо надорен ай пайғамбари Худо, локин Худо доност ки оё ин 3 рӯз дигар ман ҳаёт дорам ё надорам. Мега аз назди Расули акрам берун шуданд. Аз байн мега чанд рӯз, шояд 1 рӯз, шояд 2 рӯз гузашт. که حضرت جبرائیل میگه پایان شد. گو یا رسول الله، هلال از دنیا گذشت، هلال از دنیا گذشت، خداوند بر تو امر میکند که تکفین و تجهیز هلال خود به دست خود بکن. رسول الله میگد گشته گفتم جبرائیل چرا تو شتابان هستی؟ چرا سراسیمه هستی؟ گفت خداوند بر من امر کرد که رسول اکرم بر فوت هلال خبر بده و بعدا رفته سر بلال بالای زانوی خود بگذار، زیرا در جای وفات کرده است که بالای سری او پر از پشه است، من مگسرانی میکنم. حضرت رسول اکرم میگد حیرت نماندم و پرسیدن که یا جبرائیل هلال در کجا از دنیا گذشت؟ گفت در خانه مغیره، غلام مغیره است، در خانه مغیره از دنیا گذشته است. رسول الله میگه به جانب صحابه ها گشت و گفت ای اهل اصحاب، همان جوانی که داخل مسجد شده بود و ما گفتیم که جنت مشتاق اوست، امروز جنت به این آرزوی خود نایل شد. هلال از دنیا گذشت. خدای من بر من امر میکند که تکفین و تجهیز او را و غسل او را به دست خود کن. یک جایه خانه مغیره میریم. صحابه میگه یک جایه خیستیم، یک جایه خیستیم. میگه خانه مغیره رفتیم. مغیره دشمن خدا بود، مغیره این دشمن پیغمبر خدا بود. وقتی نزد دروازه مغیره ده میگه راست شدیم، پیغمبر خدا بر مغیره صدا کردن که رسول الله نزد دروازه توست. این بدبخت که رسول الله را نمیشناخت، این خدا زده که رسول الله را قدرش که نمیدانست، چی گفت؟ گفت پیغمبر نزد دروازه من چی میکند؟ کجا آمد از خانه من؟ مولوی رومی چی میگوید؟ رسول را استونی حنانه بشناخت، ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. رسول الله وقتی میگه در بالا یک کنده خرما به مردم موعظه میکرد، برای پیغمبر وقتی یک منبر نو میگه تیار کردن، رسول الله از بالای کنده خرما فر آمدن، بالای منبر برآمدن. صحابه ها میگن در داخل مسجد گویا که یک گوده گریه میکرد، نالیش در مسجد بلند شد. پرسان که پیغمبر خدا این نالیش از کجاست؟ گفت همین کنده خرما بحر من گریه دارد که من امروز او را ترک کردم، بالای منبر نو برآمدم. رسول الله میگه پیشی بر کردن، همون کنده را آوردن در تای مناره منبر خودشان گذاشتن. میگه کنده میگه از آواز دادن مان. مولوی رومی امیر میگه که رسول را استونی حنانه بشناخت، همان خرما چوب بود، جان نداشت، عقل نداشت، لیکن پیغمبر شناخت. ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. ابو جهلم، این ابو لهبم، این مغیره هم، امیه ابن خلف هم، همه اینا آدم بدن، لیکن پیغمبر را نشناختن. گفت چیکار میکند پیغمبر نزد دروازه من؟ و میگه بیرون شد. وقتی که میگه بیرون شد، رسول الله را که دید، رسول الله گفت که مغیره در خانه تو دوستی از دوستهای خدا گذشته است. گفت در خانه من کسی نگذشته است، من نو از نزد دسترخوان همراه اولاد و اجدادم بودم. گفت ای مغیره، گفت من از پیش خود نیامدم، مرا خدای خود امر کرده است. مغیره در این گپ میگه دو دیله شد، خواست رسول اکرم دروغگو کند، خانه در آمد. وقتی میگه بیرون شد، نگاه کرد همه خانه ده همه سلامت است، اون فرزندای بدبخت مشرکش همه زنده است. خواست که پیغمبر دروغگو کند، در حالت میگه غلام دوید آمد، گفت ای مولا، گفت ای مغیره، گفت هلال از دنیا گذشته است. میگه مغیره گفت محمد، گفت عجیب گپی میزنی، از خاندان تو کسی گذشته است، از خاندان من کسی نگذشته است، یک غلامی بود وای گذشت و یک آغیل روبی من بود وای گذشت. رسول الله گفت اگر تو میدانستی که هلال کی هست، اگر تو میدانستی که هلال در کدام زینه است، هیچگاه این سخنها را نسبت ما نمیگفتی. رسول الله میگه وقتی که من داخل همون جایی که شتران اسپان همین بدبخت بستگی بود، وقتی وارد شدم میگد نگاه کردم جبرائیل یمین میگد سری مبارک هلال بالای زانو گذاشته است و پشه هایی که بالای هلال میشیشت همه اونا را از بالای سر هلال دور میکرد. نگاه کردم پای مبارکش در بالای سرگینای شتر و سری مبارک در نزد تای پای همون شتران میگد هم تافتیدگی جان به حق تسلیم کردگی است. عمر میگد گفتن یا رسول الله من خود میشویم، من خود کفن میکنم. محمد گفت هلال غریب بود، هلال یتیم بود، هلال بیکس بود، محمدم یتیم است، محمدم غریب است، غریب را غریب میشود. حضرت میگد دست به شستن زدن، حضرت بلال کفن کردن. وقتی میگد من حضرت عمر میگد همراه رسول الله که وقتی به قبر بردیمش در قبر میگه وقتی که هلال داخل کردیم که حضرت در دنیا روزدار بودند، میگه دهن لحد بسته شد، رسول اکرم تبسم کردند. صحابه میگه پرسیدن یا رسول الله این قبرستان که موضع تعزیت است، موضع جای گریه است، این خنده بهر چیست؟ رسول الله گفت وقتی که هلال گذاشته شد دو حور از بهشت در دست یک طعام جنت، در دست یک شراب از حوض کوثر نزد میگه بلال حاضر شدند. یکی میگفت بلال گرسنه آمد از طعام جنت میخورد، یکی میگفت که هلال از دنیا تشنه آمده است این آب مینوشد. یک حور دیگر آمده است میگه به جانب من اشاره میکرد ای محمد هلال در نکاح من بدرار. میگه هلال به جانب من تبسم کرد و گفت لا اريد الا هو، نه طعام میخوام نه شراب میخوام نه حور در نکاح خود میدرارم، تا جمال الهی را نبینم من به هیچ کدامی راضی نیستم. محبت بین، تا جمال خدا را من نگاه نکنم بر من نه زن لازم است نه شراب لازم است نه طعام لازم است. با این گونه از دنیا گذشتم. دشمنی را بینید. ابو لهب وقتی که در سوره شعرا آیت 214 ای را تحلیل شد وقتی نگاه کردیم خداوند امر کرده بوده است و انذر عشیرتک اقربین، محمد اولاد اجداد از خدا بترسان. تمام آن کسی که عمکی توست، تغای توست، خاله و عمه توست، همگی را از عذاب خدا بترسان. رسول الله میگه بالای کوی صفا برآمدم و گفتم ای بنی عهدی، ای بنی فهد، ای بنی هاشم. میگه وقتی از بالای صفا در مردم عرب میگه در حالت صدا میدادن که اگر یگان خطر میآمد یک کس از بالا میبرآمد اعلان میکرد. تمام مردم میگه وقتی صدای محمد شنیدن همه دوام به پیش رفتن. میگه رسول الله از بالای کوه به خویش تبارش گفت که در این مجلس ابو لهب هم اشتراک داشت، گفت امروز آیتی از جانب خدا آمد، گفت که خویش و قومیتت را از عذاب من بترسان. میگد ابو لهب از بین خیست و چی گفت؟ گفت تبا لک علی هذا الیوم جمعتنا، ای محمد تو هلاک شوی، همین روزی دراز برای همین سخن مرا جمع کردی، برای همین سخنی که ما را به سوی خدای خود دعوت میکنی برای همین دعوت کردی. بعضی مفسران میگد سنگ هم برداشت، سنگ هم برداشت، میگه به جناب رسول اکرم حواله داد. رسول الله وقتی از این معرکه ناخشنود شدند، غمگین شدند، زیرا که اگرچه اولادها همش انکار کردند، لکن مثل ابو لهب مشقت و دشنام ندادند. وقتی میگد رسول الله دویم بار دعوت کرد، ابو لهب گفت آیا وقتی من دینی تو را قبول کنم از دینی تو چی فایده هست؟ رسول الله گفتند که وقتی تو اگر دینی مرا قبول میکنی تو و سایر مردم در حق برابر هستید. گفت من بر این قدر دولت سولتی که دارم برابر یک آدمی کمبغل هستم؟ رسول الله گفتند که خدا میگوید که ان اکرمکم عند الله اتقاکم، نزد من دولت و سولت اعتبار ندارد، назди ман касе ки аз Худо метарсад, онҳо баробар ҳастанд. Мегӯяд Абулаҳаб гуфт: ҳалок шавӣ бо ҳамроҳи ин динут, ки ман баробари мардуми камбағал баробар бошам. Мегӯяд пайваста аз пайи озори Расули Акрам шуд. Ояти фаромад: таббат яда аби лаҳаби ва таб, ма ағна анҳу малуҳу ва ма касаб, саясла наран зата лаҳаб ва имраатуҳу ҳаммалатал ҳатаб фи ҷидиҳа ҳаблун мин масад. Ҳалок бод ҳар ду дасти ту, ай Абулаҳаб, шикаста бод. Ва шикаста шуд. Вақте ин оят омад, Умми Ҷамила ки зани ин Абулаҳаб буд, ки корш мегӯяд ҳаммалатал ҳатаб фи ҷидиҳа ҳаблун мин масад, дар гардан як ресмоне дошт, мегӯяд корш ҳезумкашӣ буд, фақат хор мекашид, назди дарвозаи пайғамбар ва назди дари масҷид мепошид то ки мусалмонҳо озор биёбанд. Ин Абулаҳаб паҳлӯ ба паҳлӯи пайғамбари Худо мегӯяд хона дошт. Вақте Расулуллоҳ мегӯяд дар майдон ки хӯрок мепухт, оварда ҳамин пасмондаи гӯсфанду пасмондаи буза мегӯяд дар деги пайғамбари Худо мепартофтанд. Расулуллоҳ мебаромаданд, ғамгин мешуданд. Оё мегӯ ҳаққи ҳамсоягӣ ҳамин аст? Дигар ҳазрат ҳеҷ сухане намегуфтанд, магар ки як ахлоқи ҳамидаи хубе доштанд. Ин Абулаҳаб мегӯяд се фарзанд дошт: яке Утаба, яке Муътаб, яке Утайба. Ин Утабаву ин Утайбаш боз домодои пайғамбар буд. Ино пеш аз пайғамбарӣ шиданаш ду духтараш Руқия ва Умми Гулсум дар дасти ин ду фарзанди Абулаҳаб буд. Вақте ин оят ки омад, Абулаҳаб ғамгин шуд. Абулаҳаб дар мисол як ғамгине, як бигем даҳшате дар вуҷудаш пайдо шуд, ки Расулуллоҳ марад масхара мекунад, боз аз Худои худ чизе барои ман овардааст. Мегӯяд дарҳол Утаба ва Утайбаро фармон дод, ки духтарҳои пайғамбарро талоқ кунед. Агар шумо духтарҳои пайғамбарро талоқ намекунед, падарии ман бар шумо ҳаром аст. Ин Утаба ва Муътабуш баъди фатҳи Макка боз имони ба пайғамбар оварданд, локин Утайбаш ба зами оне ки духтари пайғамбара ки Руқияш дар дасташ буд талоқ дод, боз чикор кард? Гуфт падар, гуфт ман рафта, гуфт пайғамбари Худоро азият метум. Падараш иҷозат дод, марҳамат, гуфт рафта азият шуфте. Омад, мегӯяд, дар пеш пайғамбар духтари пайғамбарро талоқ дод ва гуфт ки эй Муҳаммад, гуфт ман ояти иза наҷму лҳава аллази иза тадаллара инкор мекунам. Ин оят чи аст? Пайғамбари Худо мегӯяд ситораҳо, Худованд қасам хӯрдааст ба ситораҳое ки дар осмон аст. Баъзе муфассирон мегӯяд барои чӣ Худованд ба ситораҳо қасам хӯрд? Мегӯяд барое ки адади ситора номуайян аст, дуюм ин ки бениҳоят ҳаракати калон доранд ва ҳар як ситораи осмон чандин баробар аз замин калон аст. Барои ба қудрати худаш Худованд қасам хӯрд. Аллази иза тадалла, пайғамбари Худо гуфта буд ки ба назди ман Ҷабраил мефурояд, бар ман ваҳй меорад. Ин Утайба гуфт ки ман ба он ситораҳое ки Худои ту қасам мехӯраду ба ин Ҷабраиле ки ту мегӯй ман инкор мекунам, инҳоро бовар намекунам. Боз ба замин чикор кард? Мегӯяд даҳанша, мегӯяд пур аз хатуф карду ба пайғамбари Худо ҳавола кард. Туф ба андоми пайғамбар партофт. Соҳиби Қуртубӣ мегӯяд ҳазорҳо шукр ки мегӯяд ин туфи бадбахт дар чеҳраи пайғамбари Худо наафтид. Лекин пайғамбари Худо чӣ гуфт? Даста бардошт, гуфт аллоҳумма саллит алайҳи калбан мин килобик. Худоё, гуфт ин бадбахта, ин русиёра ба саге аз сагҳои худат, гуфт мубталош бисоз. Абулаҳаб ҳамроҳи се фарзандаш доим ки тиҷорат мекард ба шаҳри Сурия мерафт. Ҳар се фарзандош қати мегӯяд раҳсипор шуд, ба шаҳри Шом расиданд. Дар як деҳае мегӯяд қарор гирифтанд. Мардуми он деҳа омад, гуфт дар инҷа шерҳо бисёр аст, одамҳоро шикор мекунанд, хуб мешуд ки аз инҷа дуртар мерафтем. Абулаҳаб гуфт ман фарзанди худма дар байни шутурҳо мехобонам ва аскара дар атрофаш мемонам, ҳеҷ кас бар ин зиёну залал дода наметавонад. Лекин вақте ки Худо хоста бошад, вақте ки Қудрати худовандӣ ки болои касе нарафта бошад, агар дар дохили қасре бошад ки ба манзалаи сӯзан сӯрохӣ надошта бошад, ҳукми худо онҷа дохил мешавад. Мегӯяд дар байн хобид. Ҳамон саге ки аз сагҳои худоро пайғамбар дуо карда буд, шере аз шерҳо мегӯяд пайдо шуд ва мегӯяд ба болои шутурҳо мегӯяд қадам мезад, шутур мегӯяд аз ҷош намеҷунбид. Омад мегӯяд бу мекашид, ҳар аскара бу мекашид. Ба ногоҳ мегӯяд ба роси Утайба расид. Бар замоне мегӯяд аз гулӯи ин бадбахт мегӯяд дошт ва мегӯяд пора пораш кард. Саҳар мехезанд, ин бадбахта дар чӣ ҳолат мебинанд? Дар ҳолате ки дуои пайғамбари худо дар ҳаққи ин нокас таъсир карда буд. Душманиам ҷазои худша мегирад. Роҳ бад марав ки бад афтӣ, чоҳ дар роҳ макан ки худ афтӣ. Албатта ҳар касе ки барои ислом, барои қадри пайғамбарша, барои қадри як олима пас кардан мехоҳад, иншоаллоҳ албатта мо ба худ як худое дорем, як худое дорем ки қасоси ҳамаи моро аз золимои мо мегирад. Ҳар ки бо шамъи худо созад пуфу, касе мехоҳад ки ин шамъа, ин қуръона, ин нури ислома хомӯш кунад. Румӣ чӣ мегӯяд? Ҳар ки бо шамъи худо созад пуфу, шамъ кай мирад бисӯзад пӯзи ӯ. Ин шамъ намемирад дигар. Ин равшании қуръон боз равшан мешавад, ин намемирад, магар пуфкунандаро забону даҳонаш месӯзад. Чароғи аҳмадиро ҳақ биафрӯхт, касе пуф кард риши хешро сӯхт. Ин буд мухтасаран.